Ҳамин шукри ду чашми бино намешидааст. Мебардораш дар осмон, баъд мегӯяд, нидо мешавад, барина, ки дар дузах партоедаш. Оли мо ҳеч ҳисоб кардагӣ нестем. Оли ӯ забони гӯёву ӯ қалби моломолаи маҳаббат, ӯ дасту пои гиро, ки беҳтарин экскаватори ҷаҳон амали як дасти инсона карда наметавонад, як ангушти инсона ҳатто карда наметавонад. Ҳоли мо ё ҳисобу китоб накардем. Ӯ гӯшҳои зебову 366 ранг пайванди солим. Ман гиря мекунам: «Парвардигоро, афв, Худоё, афв кун». Ман мегӯям: «Эй банда, охи дар миёни ҳамон мардами фосиқ ҳамин маҳаббати ибодата дар қалби ту ки ҷо кард?» Мега: «Худоё, ту». Мега: «Киштӣ ғарқ шид, охи садҳо маряк мурданд, ту овозира наметонӣ. Э хонаобод, тура ки наҷот дод?» «Парвардигоро, ту». Гуфт: «Охи дар миён як баҳру уқёнуси шур, дар ҳамин 100 метр қарсанг оби ширина дар байни байни баҳр шур ки ҷорӣ кард?» «Парвардигоро, ту». Баъд: «Э хонаобод, гуфт, кадом дарахт ҳар рӯз меват метаҳад? Охи ин меваҳо мавсимиянд, як сезон мебандав, бо то сезони дигарам тақоқай. Ҳар рӯз ӯ анора дар ӯ дарахт кӣ мепазон?» «Парвардигоро, ту». «Охи ҳамара ки ман карда бошам, ту чӣ даъво дорӣ?» Вақте гуфтам, ба фазл будро, будро, дигар гапгардонӣ накар. Ба Худо қасам, وإن تعدوا نعمة الله فلا تحصوها. Агар неъматҳои Парвардигорро шумора кунем, ҳеҷ вақт ба ҳисобаш намерасем. То охира ҳеҷ вақт ҳисобу китоб карда наметунем. Бояд шукргузории ин неъмата кунем. Охи Парвардигори бузургу меҳрубоне, ки машааллоҳ, дар ҳадиси қудсӣ омадааст, Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам аз номи Аллоҳи зулҷалол ҳадиса баён мекунад, ки ман аз Парвардигор шунидам, ки ҳазрат ҳамин хел фармуд. Ҳазрати Худованде мега: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني. ҳадис ҳадиси متفق عليه, ҳадиси қудсие, ки Бухорию Муслим дар Саҳиҳайн овардиянаш. Мега, ки ҳамин банда ҳар вақте ки дар фикри ман аст, дар гумони ман, ба фикри ман меғалта, ман дар наздшон. ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Дар сураи Қоф Худованд мега: мо ба банда аз ҳамин раги гарданаш наздиктарем. Ҳар вақте ки зикри мана мекунад банда, ман, мега, дар ҳолаш ҳастам, дар мушоҳадаш ҳастам, нигаҳаш дорам, чӣ кор мекунад, гӯшаш кардистам. فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي. Агар ҳамин банда мара дар дилаш зикр кунад, дар хилват зикр кунад, манам дар хилват ёди ҳамин бандара мекунам, зикри ҳамин бандара мекунам. Маҳаббат я тарафа намешава, бачо. Маҳаббат ду тараф дорад, як даст садо надорад. То ту даст набоша, овоз намеброяд. Вақте ту Аллоҳа дӯст доштӣ, ба яқин бидон, ки Худоро тура дӯстат медорад. وإن ذكرني في ملإ ذكرته في ملإ خير منهم. Агар ҳамун банда мара, мега, дар як маҷмӯе, дар як ҷамоате, дар як маҳфиле мисли маҳфили хайри имрӯзаи мо агар ёд кунад, ман ёди ӯ бандара дар пеши малоики муқарраб, ки аз уно хеле беҳтару хубтар ҳастанд, мекунам. Вақте ки банда Худоро ёд мекардааст, Аллоҳи зулҷалол дар миёни малоикаҳо мегуфтааст, ки ай малоикаҳо, диде, шумо мегуфте, ки дар рӯи замин одама халқ нака, инсона халқ нака, ки хуни ба ноҳақ мерезанд, фасода паҳн мекунанд. Инай бандаи маро бибине, дунё ҳамиқа ширинӣ дора, лаззат дора, ба хотири ман шида аз танаъами дунё рӯ метоба, рӯза. Дар телевизор кинои хуб рафтестай ё футбол рафтестай, неки соати намоз ки ҳастай, ай баҳри ҳама мегузараву меяд, сар дар сажда мегузорад. Лақлақи гапи дунё бисёрай, агар ки гап занӣ, тамоми амр кифоя намекунад. Аммо банда саъй мекунад, ки вақти холиша ба зикри ёди ман бигзаронад. Диде, ки ин банда чӣ қадар қадру манзалат дорад дар пеши ман. Ҳамин Худованд ёдат мекардааст, ҳамин хел зикрат мекардааст. Ин маҳфилҳои хайр, ба Худо қасам, натиҷаҳои бузург дорад. Баъд дар давом ҳазрати Худовандӣ гуфтааст: وإن تقرب إلي عبدي بشبر تقربت إليه ذراعا. Агар ҳамин банда ба сӯи ман ҳамин як наздик шавад, ҳамин як ваҷаб қурбат биҷӯяд, ман, мега, як зиро, як газ ба сӯи ӯ наздик мешавам. وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا. Агар як зиро, як газ биёя пеш, гази локот, ман, мега, як қилоч ба банда наздик мешавам. وإن أتاني يمشي أتيته هرولة. Агар банда, мега, ба сӯи ман ҳаракат кана, инами оста оста, раҳмати ман, атои ман, бахшиши ман ба сӯи банда шитобон меравад, давида меравад, мега, оғӯшиш мегирад. Аллоҳу акбар! Ин хел Аллоҳи бузург дорем. Афсӯсу сад афсӯс, ки ҳанӯзам ба қадри неъматош намерасем, ҳанӯзам шукронаша ба тариқи бояд шояд анҷом наметиҳем. Худо раҳмат кунад ҳазрати шайх Саъдиро. Мега муғе дар ба рӯй аз ҷаҳон баста буд, битеро ба хидмат камар баста буд. Як бутпараст ҳами тамоми амр ҳами хизмати як бита мекардааст. Ай ҳами дунё ҳама рӯ тофтагӣ дору надорша дар он бит сарф мекарда, хизмати бита мекарда. Пас аз чанд сол он накӯҳида кеш, қазо ҳолати саъбаш овард пеш. Як сол як мушкили сахт, як проблемаи сахт дар болош мерота, дар як мушкилие гирифтор мешавад. Ба пои битандар ба умеди хайр биғалтид бечора дар хоки дайр, ки дар мондаам, даст гирей санам. Мега дар ам пеши бит ба зону ғалтида, гирьяву фиғона бардошт, сара дар сажда мондааст, ки дар мондаам, даст гирей санам, ба ҷон омадам, раҳм кун бар танам, ки э бит ҳами қасари сол ман хизмати тара кардам, аки имрӯз рӯзи дастгирӣ кай, ай ҳами вартаву ай ҳами мушкилӣ наҷотам бите. Бизорӣ дар хидматаш борҳо, ки ҳеҷаш ба сомон нашуд корҳо. Ҳар қадар ҷони сиёҳ канда, ҳар қадар гирьяву фиғон кард, ога ай дасти як бути хона сохта чӣ кор меояд? Ба течам барорад муҳиммоти кас, ки натвонад аз хеш рондан магас. Ога ӯ лаънатӣ як пашара ай худаш ронда наметуна, пашаву магасон меояд дар болои сараш мешинанд, меринанд, аз дасти ӯ чӣ кор меояд? Охир баъд гизала мешавад. Барошофт ки э пойбанди залол, ба ботил парастидама чанд сол, муҳоле ки дар пеш дорам барор, вагарна бихоҳам зи парвардигор. Як рӯз гизала шид, э хона сӯхта, гуфт: ман дору надор ма дар ту сарф кардам, фақат дар хизмати ту ҳастам, ҳамин як мушкили мара ки ҳал накунӣ, касофат ай ту чӣ фоидаву манфаат? Агар мушкил ма ҳал накунӣ, ба ҳамин парвардигори мусулмонон муроҷиат мекунам. Ҳанӯз аз бутолу дар рӯяш ба хок, ки комаш баровард яздони пок. Ҳоле айҷош нахестай, ҳоле хокҳои зонуву пешониша тоза накардааст, ки аллоҳи зулҷалоли валикром ҳамон лаҳза мега мушкилша ҳал карда. Ҳамсоягишда як марди солеҳ зиндагӣ мекарда, як обиди парвардигор, ҳақоиқшиносе дар он хира шуд, сари вақт софӣ бар ӯ тира шуд, ки саргаштае дуни тари фикро дорем ку, ки як касофатай, охи ин бадбахт намози худоро намехона, рӯзаро намегира, бу худои таоло иқа неъмата барош додааст, иқа фарзанд дора, иқа молу ҳол дора, вазифаву мансаб дора. Ҳамин таъҷиб ҳам замонои пешам буд. Охи фурӯ рафта хотир бар ин мушкилаш, ки овоз омад ба гӯши дилаш. Дар ҳамин фикр гутавар буд, ки нохост мега як садое шунид, садои як ҳотифера, ки пеши санам пири ноқис уқул басе гуфта, қавлаш наёмад қабул. Гар аз даргаҳи мо шавад низ рад, пас он гаҳ чӣ фарқ аз санам то самад? Садо омад, ки парвардигор гуфт, ки ҳамин касофат бандаи манай, уна дар пеши бад сажда дорам. Охи бадбахта ман халқ кардагиям, ин бандаи ма ҳай, дар пеши як бад гирья карда, нола карда, хича дар хок шакида, охи номи мана гирифт. Агар ба шарте ки маам ки радш накунам, мушкилша осон накунам, байни мана байни ҳаму санам, байни ҳаму чиз чӣ фарқ боқӣ мемонад? Баъзан мегӯяд: дилам дар самад бояд э дӯст баст, ки оҷизтаранд аз санам ҳар ки ҳаст. Ҳанами дил бар самад бибанд, такя ба аллоҳи зулҷалол бикун, ҳарчи талаб дорӣ аз парвардигор талаб кун, шукронаи неъмати худоро ба ҷо биёр. Худованд ҳаргиз танҳот намегузорад, ҳаргиз намегузорад, ки хор шай. Саодату бахти иқболи дунёву охирата барот насибу рӯзӣ мегардонад. Яке аз ҳамон неъматҳои бузурги аллоҳи зулҷалол ҳамин аст, ки инсонҳоро нару мода халқ кардааст. Бибинед, во агар ҳамин нар бошаву модаш набоша, зиндагӣ ба ҳамаи ҳамин ширинёш дар чишмаш ҳечи нест, ҳечи. Ва мин оятиҳи ан халақа лакум мин анфусикум азвоҷа литаскуну илайҳо ва ҷаала байнакум маваддата ва раҳма. Алоя аллоҳи зулҷалол мега: яке аз ҳамон нишонаҳо эъҷози худованд, атои парвардигор нисбати шумо э мардо и аст, ки аз ҷинси худтон барои шуморо занҳо халқ кардааст, аз шумо соҳибҷамолтару зеботар, то ки дар наздаш ором бигире, оромиши қалб пайдо кунед, ва дар миёни шумо ҳамун занҳоту маҳаббату маваддату раҳмата барқарор кардааст, ки ҳанӯз вақте ки ҷавон аст, ҳусни ҷамол дора, маҳаббат дорӣ, дӯсташ медорӣ. Охи занаки гарбушкин боша, занаки мастура боша, намозхон боша, чӣ хел дӯсташ намедорӣ? Чӣ мастур бошад зана хубрӯй. Ба дидори ӯ дар биҳишт аст шӯй. Аммо вақте ки 30 сол ба ҷое мераса, кампирака дандонакош мереза, агар чанде мерай протез шамти мекунӣ, дига ӯ дандонои пешина нестай, рӯҳо ожанг мебанда. Худои таоло бибине, ки байни ҳаму мусафеда кампирак я маҳаббате эҷод кардааст, раҳмат. Дига ӯ маҳаббати ишқ нестай, ишқи шаҳвонӣ нестай, аммо чунон раҳматера дар байшу васл кардааст, ки мусафед асо дар дасташ медрояу ҳама фарзандову набираҳо дар ҳавли бозӣ доранд ва мегӯяд, ки очатон ку. Ами ҳамун нишонаи раҳмати Парвардигор аст. Охир ба қадри неъмати Парвардигор расона расидан дар кор. Худо баракат бита бобои Шарифҷона. Шабача чӣ ном дорад? Хуршедҷон. Дар тӯи никоҳии фарзандаш Хуршедҷон артист наовардааст, иҷа консерт бита, домлаҳоро даъват кардааст, қориёро даъват кардааст, ки тӯю маҳфил суннатӣ баргузор, ки ҳам мардум нону таом тановул кунанд, ғизои ҷисмонӣ бигиранд ва ҳам дар баробари ин гӯш ба андозанду панду насиҳат бишнаванд, дидгоҳи рӯҳонӣ ҳосил кунанд. Иншолло, соле ки накӯст, аз баҳораш пайдост. Ҳамин кори хайру хуб аз ҳамин ибтидош маълум ай. Қадами аввала вақте ки шаҳбача қати арӯсаш дуруст гузоштанд, иншолло, баъдошам хуб мешавад. Парвардигор байшун улфату маваддату муҳаббати воқеӣ барқарор созад. Худованд аз домоншу фарзандои хубу солиҳу олим ва қориву маҳӣ ба дунё бурад. Парвардигори вазар дар ин манзил, дар ин маҳфил, дар ин маҳалла, дар ин шаҳр, дар хонадони бародарое, ки дар ин маҳфили хайр ширкат доранд, файзу баракоту хайроту ҳасанотша нозил бисозад. Хуршедҷони моро Худованд ғайрату иқболша бозам бештар бигардонад, фарзандои хубу солиҳеш бита, ки на фақат аҳли хонавода, балки тамоми мусалмонои диёр шукр басати ба номшон ифтихор дошта бошанд, ба амолошон ифтихор дошта бошанд. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. بارك الله. حضرت جو.